ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. имрӯз 24 сентябри соли 2024 ва пешкаши шумо 5 та хонаҳои фурӯшӣ мегарданд аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо. хонаҳои хуб дар имзонавормон бисёр мебошанд дӯстони азиз, аз ҷумла се хонагаи фурӯшӣ бо таъмири беҳтарин дар назди аэропорт, яъне фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе. инчунин хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод, хонаи фурӯшӣ бо нархи ҳамагӣ 86 000 сомонӣ дар Федератсияи Россия, ду хонага бо таъмири беҳтарин ва маслиҳати калон дар Зарафшон ва се хонагаи фурӯшӣ дар шаҳри Бустон, яъне Чкаловский, вилояти Суғд. хулас, хонаҳои фурӯшии хуб дар имзонавормон зиёд ҳастанд. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ё ин ки ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 07 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. бисёр баъд гап намезанем, рафтем хонаҳоро якта ба якта нишон медиҳем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, дар назди фурудгоҳ, яъне назди аэропорти байналмилалии шаҳри Душанбе. се хонага мебошад дӯстони азиз, се хонагаи пурра бо масоҳати 87 метри квадратӣ, се та балкон дорад. дар нуҳум ошёнаи бинои советӣ. худи бино аз 9 ошёна иборат аст, лекин дӯстони азиз, хона криша нест, яъне нуҳум ошёна мебошад, баъд аз он боз аз болош криша ҳаст дӯстони азиз. бинои оддӣ нест, ин доми лётчико мебошад дӯстони азиз, аз дигар 9 ошёнагоҳҳои шаҳр фарқ мекунад. нархи хона бошад 865 000 сомонӣ, 81 000 доллар, бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад ва фавран, яъне срочна фурӯхта мешавад дӯстони азиз. бениҳоят варианти хуб аст. марҳамат, аз номи канали Dom TJ занг занед, пурсон шавед, рафта аз пеши дида маслиҳат кунед дӯстони азиз. бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад, дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст, наздики раи калон. марҳамат дӯстони азиз. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод. ду хонаи мешиштагӣ дорад, пешдолон, сеюм хона битонуш рехтагӣ, материалуш нимаш ҳаст. кухни, ҳамом, ошхона, ҳезомхона, ҳоҷатхона ҳамаш ҳаст. ҳархела дарахтҳои мевадиҳанда ҳаст. мактаб пеши хонада, раҳи калон, мағозаҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид ҳамашон дар наздикии хона қарор дорад. яъне аз ҷиҳати зерсохт минтақаи хуб аст, чунки ҳамин чизҳои гуфтагимон дар наздикиаш ҳаст. соҳиби хона менависад ки об даруни хонада чоҳкадагӣ насозкатӣ. нархи ҳавлӣ бошад 270 000 сомонӣ, боз арзон мешавад. дар даромади ноҳияи Файзобод ҷойгир аст. деҳаи Бустон, номи пештараш Қарабулок ном дошт. 6 сотиқ замин мебошад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед дӯстони азиз. марҳамат. боз такрор мекунем. 6 сотиқ замин, ду дархона дар деҳаи Бустони ноҳияи Файзобод бо нархи ҳамагӣ 270 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. рақамҳои соҳиби хона WhatsApp доранд. аз номи каналмон чун ҳар вақта занг занед, пурсон шавед, рафта аз пеши дида маслиҳат кунед. ҳавлии фурӯшӣ бо нархи ҳамагӣ 86 000 сомонӣ. бо диққат гӯш кунед. хонаи фурӯшӣ дар Федератсияи Россия қарор дорад дӯстони азиз. Ивановская област, посёлка Нерл. аз Москва 230 километр дур мебошад, ҳамагӣ 230 километр. соҳиби хона менависад срочна хонаи фурӯшӣ қатъӣ ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. ду дар хона дорад, дар 6 сотиқ замин ҷойгир аст. кухни, баня, амбор, ҳоҷатхона ҳаст. газ, барқ ва об қатъӣ таъмин мебошад. мактаб, боғчаи кӯдакона, мағоза, беморхона ва ЖД-станция дар наздикии хона қарор дорад. хулас, ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии ҳавлӣ ҳаст. ва аз ҳама муҳимаш, нархаш 86 000 сомонӣ, 750 000 рубли русӣ мебошад дӯстони азиз. 8 000
$. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 4498 мебошанд, яъне рақамҳои Россия. WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, ҳавлӣ срочна фурӯхта мешавад. барои ҳамин марҳамат, бо нархи дастрас фурӯхта мешавад. кадоме ки мехарад фикр мекунем бурд мекунад, чунки нархаш дастрас аст, дар Федератсияи Россия қарор дорад. марҳамат, кадоме ки дар Россия қарор дорад, занг занед, рафта аз пеши дида маслиҳат кунед. бародари тоҷики худамон хонаи худашро мефурӯшад. барои ҳамин марҳамат, фурсатро аз даст натиҳед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, дар Зарафшон ҷойгир аст, назди мактаби Ҳотампепе ва бозорчаи Зарафшон. духонагаи пурра мебошад бо масоҳати 93 метри квадратӣ. масоҳаташ бениҳоят зиёд аст. дӯстони азиз, мисли масоҳати 3-ву 4 хонагаҳо, лекин духонагаҳ аст. ҳамаи хонаҳояш ва ошхонааш калон мебошад. ҳамаи ҳуҷраҳояш ва ошхонааш албатта ки треза доранд. дӯстони азиз, духонагаи пурраи калон мебошад. дар дуюм ошёнаи бинои навастройка ҷойгир аст. бениҳоят ошёнаи хуб дар Зарафшон. хона бо таъмир мебошад, бо таъмири зебо ва бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. хона мехаред, медурену зиндагӣ мекунед. нархаш бошад 885 000 сомонӣ, $83 000, $7,721,000 рубли русӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. нархи хона албатта ки савдо мешавад. оиди минтақаи Зарафшон ба фикрам гапи зиёдиам задан лозим нест, чунки минтақаи машҳур аст. ба ҳама маълум аст ки дар наздаш, дар ҳамин минтақа якчанда мактабо аст, якчанда боғчаи кӯдакона, бозорча аст, мағозаҳо бениҳоят зиёд, масҷид аст, масҷиди Мехкалон, боз дигар масҷид. хулас ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. албатта ки боз поликлиникаи 10 дар наздикияш, бахшиш поликлиникаи 14 дар наздикияш мебошад. марҳамат, занг занед, пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бустон, номи пештараш Чкаловск, дӯстони азиз, назди шаҳри Хуҷанда ҷойгир аст. сарҳад бо шаҳри Хуҷанд дорад, вилояти Суғ мебошад. дар маркази ҳамин шаҳр ҷойгир аст. дӯстони азиз, се хонага бо масоҳати 55-122 метри квадратӣ дар дуюм ошёнаи бинои советӣ. бениҳоят ошёнаи хуб аст. хона бо таъмири кӯҳна таъмин аст. дар кӯчаи Победа, шаҳри Бустон, дар ҳамин назди мактаб ҷойгир аст. дӯстони азиз, якчанда мактаб, якчанда садик дар назди хона қарор аст. нархи хона бошад 400 000 сомонӣ, $37,500. аз номи канали Dom TJ чун ҳар вақта занг занед, пурсон шавед. рақамҳои Россия, WhatsApp доранд. дӯстони азиз, марҳамат, кадомеда ки хона аз вилояти Суғд, аз шаҳри Хуҷанд, наздикиҳои шаҳри Хуҷанд лозим буд, марҳамат дӯстони азиз, нархи хона савдо мешавад. барои харидорҳои аниқ занг занед, пурсон шавед. рафта аз пеш дида, албатта аз номи канали Dom TJ гап занед. дӯстони азиз, кадом нафаре ки аз номи канали Dom TJ оиди лубои хона гап мезанад, албатта ки тахфиф карда мешавад, савдо ҳаст. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақами 927 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.